имрӯз сокинони Навъи Файзобод ҷашни аҷдодии мардуми кӯҳанбунёду тамаддунофари тоҷик Наврӯзи аҷамро бо риояи суннатҳои мардумӣ, густурдани дастархони идонаи иборат аз ҳафсину ҳафтшин, омода кардани таомҳои миллии суманак ва ташкили мусобиқаи варзиши гӯштингирию бандкашӣ Наврӯзи байналмилалиро таҷлил намуданд. гуфта шуд, ки Наврӯзи байналмилалӣ, ки бо ташаббуси Тоҷикистон ва ҷаҳду талошҳои пайвастии пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон ҷаҳонӣ гаштаву имрӯз дар саросари олам таҷлил мегардад. Наврӯз дорои хусусиятҳои хоса аст ва хурду бузург омадани онро бесаброна интизорӣ мекашанд. барои бошукӯҳ таҷлил намудани он ҳамаҷониба омодагӣ мегиранд ва ин ҷашни фарҳангиву оини мардумиро дар сатҳи баланд истиқбол карда хушҳоливу хушнудӣ менамоянд. ҷумҳурии Тоҷикистон макони аслии Наврӯз аст ва дар ин макон ин ҷашни мубораки ниёгон бо шукӯҳу шомати хоса таҷлил карда мешавад. барои мо тоҷикон ва кулли мардуми ҳавзаи тамаддуни Наврӯз боиси ифтихор ва сарфарозист, ки ҷашни аҷдодӣ ва кӯҳани мо соли 2010 аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид ҳамчун ҷашни байналмилалӣ эълон гардид ва ҳамасола рӯзи 21 март дар саросари сайёра ин санад чун ҷашни зебоӣ, оғози сол ва бедоршавии табиат таҷлил карда мешавад. албатта ин дастоварди арзишманд натиҷаи заҳмату талош ва пайгириҳои пайвастии роҳбарияти олии мамлакат ба шумор рафта, барои мардуми ин кишвари бишносо имконияти хубе дар самти эҳё ва ҷаҳонӣ кардани анъанаҳои мардумӣ ва муаррифии онҳо ба мардумони дигар кишварҳои олам мебошад. дар базмгоҳи наврӯзӣ ҳамаи ҷамъиятҳои деҳоти ноҳия иштирок намуданд ва дастоварҳои худро ба намоиш гузоштанд. аз наврӯз то наврӯз кишоварзони Навъи Файзобод ба дастоварҳои зиёд ноил гардиданд. дар чорабинии бошукӯҳи наврӯзӣ намояндагони ҳукумати мамлакат ва масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати Навъи Файзобод иштирок карда зикр доштанд, ки бо шарофати соҳибсоқолии мамлакат ва сиёсати хиратмандони пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон расму оин ва суннатҳои миллӣ аз нав эҳё гардида, миллати тамаддунофари мо ҷашнҳои милливу давлатӣ бахусус Наврӯзи фархундапайро бо ифтихору сарфарозӣ дар сатҳи баланд ҷашн мегиранд. бо таҷлили суннатҳои гузашта ҷашни байналмилалии Наврӯз ҳамчун иди густариши сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, якпорчагии Тоҷикистон, дӯстию рафоқат ва меҳру шафқат арзёбӣ мешавад. барномаи рангини консертӣ, ки аз ҷониби аҳли ҳунар дар Навъи Файзобод ташкил гардида буд, пурра ба фасли баҳори нозанин ва Наврӯзи оламгир бахшида шуда буд ва суруду таронаҳои иҷро гардида таҷассумгарии тинҷиву оромӣ ва рушду тараққиёти мамлакат ва осоиштагии сокинон буд, ки писанди ҳамагон гардид.